Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, мухлисон ва ҳаводорони футбол. ҳамаи шуморо даъват мекунем ба тамошои бозии дастаҳои Барқши шаҳри Ҳисор ва Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор мегардад. Аллакай дастаҳо дар майдон ҳастанд ва ҳама ҷаҳду талошҳо барои оғози рақобат аст. Инҷо ҳарчи зудтар мехоҳам ки бо ҳайати дастаҳо шуморо ошно намоям. Аввалан шурӯъ мекунем аз ҳайати дастаи мизбони дидори имрӯза. дарвозабон таҳти рақами 16 дар ҳайати дастаи Барқчӣ ин Қирғизбоев Шорух аст. муҳофизатгарон таҳти рақами 3 Ваҳдат Анонов, Манучер Сафаров 5, Ҳувайдо Гулмуроди Ҳувайдо 19 ва 4 бошад Султон Шоҳмирзоев. Таҳти рақами 11 Шервони Мабадшоев, 20 Зиёиддин Фузайлов, 7 Абдулмумин Забиров, 8 Азимов Саидмухтор, таҳти рақами 18 бошад Далер Ёдгоров ва таҳти рақами 10 Аҳтамҷон Абдуллоев. Сармураббии дастаи Барқчи шаҳри Ҳисор Мубин Эргашев. ҳайати дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ инҷо дар экранҳои мо шумо низ намудор аст. таҳти рақами 1 Баҳовиддин Холиқов, 10 Шоҳназар Назаров, 18 Сироҷиддин Гулмуродов, 17 бошад Аҳтам Холбоев. таҳти рақами 7 Одил Бобоназаров, 99 Абдурасул Раҳмонов ва таҳти рақами 6 бошад Маҳмадалӣ Содиқов. рақами 19 Акрам Окран Идам легионер ва таҳти рақами 4 ҳамчунин Артур Принс, таҳти рақами 11 бошад Муҳиддин Одилов ва 31 бошад Нодирбек Иброҳимов. Сармураббии дастаи Куктош Турди Назаров. Дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки имрӯз дар ҳайати дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ 4 легионер бозӣ мекунад ки аллакай гуфтем. рақами 19 ин Оркан Идам ва 4 бошад Артур Принс, 11 Муҳиддин Одилов ва 31 бошад Нодирбек Иброҳимов. капитани дастаи Куктош ин таҳти рақами 17 Аҳтам Холбоев мебошад. Садои шаки довар баланд гардида аз маркази майдон. футболбозони Куктош бозиро оғоз карданд ва бояд гуфт ки капитани дастаи Барқши шаҳри Ҳисор Далер Ёдгоров таҳти рақами 18 ба ҳисоб меравад. бозӣ аллакай оғоз гардида ва рақобат дар маркази майдон идома дорад. қоидаи бозиро инҷо Далер Ёдгоров капитани дастаи Барқши шаҳри Ҳисор вайрон кард. шуморо бо ҳайати доварони дидори имрӯза ошно хоҳам кард. довари марказ Гулмуроди Саадулло Душанбе ва ёварони ӯ Вафо Қарраев шаҳри Нав, Ҳасан Каримов шаҳри Нурак. довари чаҳорум бошад Беҳрӯз Муртазоев шаҳри Душанбе ва нозири доварон Абдураҳим Бобоев Турсунзода. комиссари дидори имрӯза бошад Айниддинзода Беҳрӯз мебошад ки аз ноҳияи Бохтар аст. ҳуҷуми футболбозони дастаи Барқчӣ инҷо оғоз меёбад ва ҳамчунин зарба низ равон карда мешавад дар ин вазъият аз ҷониби Шервони Мабадшоев, аммо бартараф шуд ин ҳолат. акнун ҳуҷуми босурат ва ҷавобӣ аз ҷониби футболбозони Куктош идома меёбад. таҳти рақами 99 Абдурасул Раҳмонов тӯбро ба ақиб бармегардонад ва легионер Окран Адан партофтиу ба хати дифоии дастаи Куктош. тӯброни дар маркази майдон аз ҷониби футболбозони Барқчӣ ба назар мерасад. пас аз оне ки акнун онҳо тӯбро ба даст оварда буданд, дигар бора аз даст медиҳанд тӯбро ва ҳуҷуми навбатии дастаи Куктош метавонад аз маркази майдон оғоз гардад. ирсол ба канори рост бозам таҳти рақами 99 Абдурасул ба пеш ҳаракатро идома медиҳад. партофтиу ба канори муқобил, аммо инҷо тӯб аз майдон берун мешавад. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки дидор миёни дастаҳои Барқши шаҳри Ҳисор ва Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ ин бозӣ дар доираи даври ҳафтуми рақобатҳои лигаи олии мамлакат мебошад ва бояд гуфт ки дастаи Барқчӣ дар даври шашуми рақобатҳои лигаи олӣ
نه تنها در دور ششم بلکه در دور پنجم همچنین با حساب 1-0 بازی رو بر دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش پامیر باخته بود و در دور ششم باشد در سفر در ورزشگاه دسته خطلون با حساب 1-0 باز مغلوب گردیده بود و این دو شکست در دو دور پای هم فکر میکنم برای دسته برقچی باید که خیلی هم در دوار باشد و خیلی هم باید تاثیر بخش باشد تا اینکه در دور امروزه بر مقابل کوکتوش بر مقابل دبیوتانت در لیگ اولی دسته کوکتوش بازی رو نشان دهد که 3 امتیاز مهم رو به دست آورده تواند و گفتیم که در دور گذشته یعنی در دور ششم نیز دسته برقچی با حساب 1-0 مغلوب گردیده بود که در آن دور از هیئت دسته خطلون نوروز رستموف از ضربه پنالتی در دقیقه 64 با دروازه برقچی گل رو وارد کرده بود. همچنین در دور ششم دسته رگارتاداز توانسته بود که با حساب بزرگی 3-0 دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش پامیری دوشنبه رو مغلوب نماید و در اون دیدار باشد دروبجان ارگاشف، خیرالله عزیزов و امیرجان سفرов مؤلفان گل‌های دسته رگارتاداز گردیده بودند. در عموم باید در مورد موقع دسته‌ها در جدول یک چند حرف گفت، زیرا که در عین حال دسته کوکتوش وضعیتش به مراتب بهتر است از دسته برقچی شهریسور و دسته کوکتوش باید گفت که در زینه پنجم است پس از 5 بازی که برگزار کرده با 6 امتیاز و دسته برقچی این در عین حال آوتسایدر اساسی مسابقات لیگ اولی مملکت به حساب می رود پس از سپری کردن 5 بازی. اودیلوف در این وضعیت ضربه زد محیدین لیگنر دسته کوکتوش با سر پس از پرتوفتی عبدالرسول. ببینید در این وضعیت زیودین فوزایلوف اندکی موفق به خلال وارد کردن به رفت هجومی دسته کوکتوش گردید و زمین خطیر محیدین اودیلوف نتوانست که مستقیما ضربه انجام دهد به جانب دروازه برقچی شهری حصار. بازم تلاش نوبتی فوتبال بازی کوکتوش برای سازمان دادن هجوم‌های نوبتی، اما در این وضعیت توپ زده از میدان بیرون کرده می شود. دلیر یادگوروف بود که توپ رو زده از میدان بیرون کرد. در اکران‌های ما شما همچنین عبدالرسول رحمانوف تحت رقم 99 قرار داشت از هیئت دسته کوکتوش که این فوتبال باز موسم گذشته با حیث فوتبال بازی دسته فرخور بازی میکرد اوسیلوت و باید گفت که توجه عبدالرسول رحمانوف موفق نیست بود. در هیئت دسته اوسیلوتی فرخور خیلی هم بازی زیبا نشان میداد و در مرحله انتخابی پلی آف جام کنفدراسیون فوتبال آسیا در سال گذشته همچون نماینده دسته اوسیلوتی فرخور این فوتبال باز شرکت کرده بود و خیلی هم ملکه و مهارت خوبی خود رو نشان داده بود، اما متاسفانه در موسم گذشته دسته اوسیلوتی فرخور نتوانسته بود که به مرحله گروهی جام کنفدراسیون فوتبال آسیا روخت بگیرد و پس اون در ادامه موسم بازم وضعیت دسته از جهت مالیوی خیلی هم بد گردیده بود که پس اون دسته اوسیلوت اکنون در موسم امسال با سبب نتیجه بد رو نشان دادن در لیگ اولی از اشتراک در موسم امسال در لیگ اولی محروم گردید و دسته خطلون با کوکتوش از لیگ یکم رو خط گرفتن به لیگ اولی و در این موسم کوکتوش در موقع دسته اوسیلوتی فرخور بازی رو روی که سبقت رو ادامه داده ایستاده است. بعد از نوف خود بازی رو ویران کرد در این وضعیت و ما در حال تکرار این چیز رو خیلی خوب نیز درک کردیم. اکنون در موسم امسال دسته کوکتوش یکی از دسته‌های فعالترین در عین حال به حساب می رود، گرچند که استقلال، خوجند، کلوب مرکزی ورزش ارتش پامیر، رگارتاداز این 4 دسته هستند که خیلی هم دسته‌های با تجربه هستند و همیشه رقیبان خویش را با مشکل‌های زیاد در دوره مسابقات
рӯбарӯ месозанд. аз ҳамин хотир барои дастаи Куктош фикр мекунам мушкил аст рақобат намудан бо ин дастаҳо, вале чӣ гуна ки роҳбарияти ин даста борҳо қайд карданд, дастаи Куктош қодир аст ба он ки мавқеияти хешро беҳтар намояд дар доираи лигаи олӣ, дар доираи ҷадвали лигаи олӣ мамлакат. вазъияти стандартии партофт ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Куктош буд инҷо, аммо ин вазъият бартараф карда шуд аз ҷониби муҳофизатгарони дастаи Куктош. ва ҳолати дигар дарвозабон Баҳовиддин Холиқов. гарчанде ки ҳолати офсайд буд, аммо Баҳовиддин тавонист ки нагузорад то ин ки футболбози дастаи Барқчӣ тӯбро вориди тури дарвозаи ӯ намояд. ҳуҷуми навбатии дастаи Куктош. ирсоли тӯб ба канори муқобил аз ҷониби Артур, на, аз ҷониби Окран Адам буд. Идам ва аут ба нафи футболбозони дастаи Куктош аст. бозам дар ин вазъият ҳувайдо Гулмурод дар ин ҷо тӯбро зада аз майдон берун кард. акнун капитани дастаи Куктош Аҳтам Холбоев дигар бора тӯбро аз аут ба бозӣ медарорад. Шоҳрух Қирғизбоев тавонист ки тӯбро дошта бигирад. пас аз оне ки ҳамдастааш бо сар тӯбро ҷониби дарвозабони дастаи Барқчӣ Шаҳрисор равон кард. бубинед хати дифои дастаи Куктош чӣ гуна ба худ боварӣ дорад ва дар ин вазъияте ки фишор хеле ҳам баланд буд, Далер на, балки Сироҷиддин Гулмуродов тавонист ки бо як ҳаракат фиреб диҳад ҳуҷумкори дастаи Барқчиро ва пас он тӯбро ба пеш аводиад. ин ҷо акнун қоидаи бозӣ аз ҷониби сарбони дастаи Куктош вайрон карда мешавад аз ҷониби Аҳтам Холбоев ва ӯ қоидаи бозиро бар муқобили капитани дастаи рақиб вайрон кард, бар муқобили Далер Ёдгоров, ва барои ин амалаш ӯ бо корти зард аз ҷониби довари марказ Гулмуроди Саъдулло ҷазо дода шуд. ва ин аввалин корти зард буд дар дидори имрӯза ки аллакай дар дақиқаи даҳум аз ҷониби довари марказ нишон дода шуд. партофт ба дохили ҷаримагоҳ, имконият барои голи аввалин ва чӣ гуна ин вазъият бартараф карда шуд. хеле ҳам ҳолати ҷолиб дар дохили ҷаримагоҳи дастаи Куктош ва наздик ба хати дарвозаи Баҳовиддин Холиқов. мутаваҷҷеҳи ин вазъият мешавем ки дарвозабони Куктош андаке иштибоҳ кард дар ин вазъият ва аввалан партофтро мебинем ки хеле олӣ буд. Далер Ёдгоров инҷо то охир талош кард, аммо бартараф карда шуд ин вазъият. ва ин аввалин ҳолати хавфноктарин дар дидори имрӯза ба ҳисоб меравад ки 100% имконияти задани гол мавҷуд буд дар ин ҳолат. акнун ҳуҷуми ҷавобӣ аз ҷониби дастаи Куктош зарба ва бозам муҳофизатгар тавонист ки ин вазъиятро бартараф намояд. ин Гулмуроди Ҳувайдо буд дӯстони азиз ки нагузошт то ин ки зарба анҷом дода шавад ҷониби дарвозаи онҳо. рафти бозӣ дар сатҳи олӣ паси сар гашта истодааст дар айни ҳол ва ҳар даста бозии беҳтарини хешро фикр мекунам нишон дода тавониста истодан. ва инҷо бубинед футболбози дастаи Барқчӣ дар дохили ҷаримагоҳ аз по афсонида мешавад. довар ба чизе ишора намекунад. як партофт ба сӯи ҷаримагоҳи дастаи Барқчӣ Шаҳрисор буд, аммо бозам бенатиҷа ин вазъият. Саид Мухтор Азимов дӯстони азиз, дар мавриди легионери дастаи Куктош гуфтем ки 4 легионер аст ва агар таваҷҷӯҳ ба ҳайати дастаи Барқчӣ намоем, дар дастаи Барқчӣ ба ҷуз аз футболбозони маҳаллӣ каси дигар бозӣ нахоҳад кард, чунки
ин дастаи тими мунтахаби ҷавонони ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд ва бояд гуфт ки акнун дар ин вазъияте ки мушкил аст футболбозони Куктош бояд ки ҳарчи зудтар тӯбро зада аз майдон берун мекарданд ва ҳамин тавр низ карданд. зарбаи кунҷӣ ба нафи футболбозони Барқчӣ ва ба ҳамин хотир аст ки роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳамчунин роҳбарияти дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор ба чизе таваҷҷӯҳ намекунанд ё ин ки ба футболбозони дигар, чунки бояд футболбозони маҳаллӣ ва он нафароне ки дар тими мунтахаби ҷавонони кишвар даъват карда мешаванд ба ин даста ҷалб гарданд ва дар ҳайати ин даста ҷо дода шаванд ва омода гарданд баъди иштирок дар мусобиқотҳои байналмилалӣ. Далер Ёдгоров аз канори майдон инҷо тӯбро аз зарбаи кунҷӣ ба бозӣ медарорад. партов ба дохил, имконият ҳамон боқӣ аст барои футболбозони Барқчӣ. бартараф шуд акнун ин ҳолат низ. ҳуҷуми навбатӣ бозам Далер Ёдгоров аз канор хеле олӣ омода буд то ин ки тӯбро қабул намояд, вале Аҳтам Холбоев тӯбро зада аз майдон берун кард. Далер партофти ӯ бозам ба ҷаримагоҳи Куктош касе нест, аммо акнун дар ин вазъият Шервонӣ Мавадшоев талошро идома медиҳад ва тӯб акнун дар ихтиёри футболбозони Барқчӣ буд ки бозам ҳолати офсайди навбатӣ ба қайд гирифта мешавад. аут аст ба нафи футболбозони дастаи Барқчӣ ва инҷо акнун Манучер Сафаров тӯбро аз аут ба бозӣ медарорад. дӯстони азиз, бояд гуфт ки дар айни ҳол дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе дар садри ҷадвал аст, чун ҳамешагӣ бо 13 имтиёз дар 5 бозӣ ва дар даври гузашта аввалин маротиба дастаи Истиқлол натавонист ки дар мавсими имсола пирӯзӣ ба даст оварда натавонад ва ё ин ки пирӯзӣ ба даст оварда натавонист ва дар он дидор бояд гуфт ки дастаи Истиқлол аз сабабе ки якчанд футболбози ҳайати асосияш ширкат надоштанд ба ин натиҷа рӯбарӯ гардид ва акнун бо вуҷуди ин ҳам бошад дастаи Истиқлол бозам садрнишин аст дар ҷадвал. дастаи Хуҷанд бошад дар айни ҳол пас аз оне ки як муддати муайян дар садри ҷадвал буд ба зинаи дуюм омада ва дар 5 бозӣ 10 имтиёзро ба даст овардааст дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд. клуби марказии варзиши Артиш бошад дар зинаи сеюм аст дар айни ҳол, вале фикр мекунам ки ин начандон тӯлонӣ хоҳад шуд, зеро ки дастаи Помир танҳо 9 имтиёз дорад ва дар зинаи сеюм аст. агар Регартадаз танҳо 2 давр ё 3 даври дигар пирӯзӣ ба даст биёрад, фикр мекунам шумораи имтиёзояш бештар аз Помир хоҳад шуд ва ба мавқеи сеюм хоҳад баромад. аммо дастаи клуби марказии варзиши Артиш Помир низ дар мавсими имсола то ҷое боз пурқувваттар карда ҳайати хешро ва мавсими имсоларо бозам ҷолибтар оғоз карданд футболбозони ин даста ва то охир бояд ки рақобат намоянд то ин ки мавқеъҳои беҳтареро дар мавсими имсола ба худ ихтисос диҳанд ҳама дастаҳо. ва Куктошро гуфтем ки пас аз Регартадаз дар зинаи чаҳорум аст бо 6 имтиёз зарба ва тӯб бо як тӯбиш аз майдон берун мегардад. рақобат дар маркази майдон ва инҷо акнун иштибоҳи футболбозони дастаи Барқчӣ ва шояд ки довар корти зард нишон диҳад дар ин вазъият ба Гулмуроди Ҳувайдо, зеро ки
бубинед ки чӣ гуна қоидаи бозӣ вайрон карда шуда аз ҷониби Гулмуроди Ҳувайдо. дар ин вазъият метавонист ки ин ҳуҷум хеле ҳам хавфнок гардад барои футболбозони дастаи барқчӣ. ва таҳти рақами 31 Нодирбек Иброҳимов инҷо ҷароҳат бардошта. Табибон бояд ки ҳарчи зудтар ба ӯ кӯмак расонанд. Бубинед ки шумораи мухлисони дастаи Кӯктош гарчанде ки кам ҳам бошанд, аммо кӯшиш карда истоданд ки дастаашонро ба ҳадди тавони хеш дастгирӣ намоянд ва ба қавле ҳейбале кунанд то ин ки бозам рафти ҳуҷумҳояшон ребу ранги дигар бигирад ва бозам тавонанд ки дар навбатҳои баъдӣ хатти дарвозаи Барқчии шаҳри Ҳисорро рах насозанд. воқеан ҳам дар айни ҳол дастаи Кӯктош нисбат ба Барқчӣ беҳтару хубтар аст. тафовут миёни ин ду даста 5 имтиёз аст дӯстони азиз ва дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор мавсими имсоларо бо нокомиҳои хеле ҳам бузург оғоз карда. як партофт аз зарбаи ҷаримавӣ низ бенатиҷа хотима ёфт ва акнун қоидаи бозӣ бозам аз ҷониби шумораи 4 Окран Идан вайрон карда шуд дар нимаи майдони дастаи Барқчӣ. Ваҳдат Ҳанонов ҳуҷуми дастаашро натавонист ки то охир идома диҳад, зеро ки партофти ӯ ба Далер Ёдгоров ноаниқ буд. Далер инҷо талош мекунад. акнун Далер қоидаи бозиро маҷбур шуд ки бар муқобили легионери дигари дастаи Кӯктош вайрон намояд, бар муқобили Муҳиддин Одилов. ва дар ҳолати такрор боз ҳам мебинем ки чӣ гуна Далер аввалан бо кӯшиши истифодаи малакаву маҳорат муваффақ ки нагардид, пас он аз дигар роҳҳо истифода бурд то ин ки футболбози дастаи Кӯктошро боз дорад. Аҳтам Холбоев бо тӯб қарор дорад, капитани дастаи Кӯктош. аут. ту пас аз расиш ба пои Гулмуроди Ҳувайдо аз майдон берун шуд. Манучер Сафаров дар экранои мо шумо. на инҷо довар аутро ба нафи дастаи Барқчӣ эълон карда ва акнун футболбозони Кӯктош бозам дар маркази майдон талош карда истоданд ва инҷо бубинед ки Нодирбек Иброҳимов натавонист ки тӯбро дар идораи хеш бигирад. ҳуҷуми дастаи Барқчии шаҳри Ҳисор идома меёбад. партоф ба дохили ҷарима гӯҳ имконият буд барои Далер Ёдгоров то ин ки ҳаракатҳоро идома диҳад, аммо дар ин вазъият Ваҳдат ки ба тӯб наздиктар буд дар ҳолати офсайд қарор дошт. мутаваҷҷеҳ мешавем бозам ба ҳамин вазъият ки тӯб чӣ гуна равон карда шуд ки дар ин ҳолат Аҳтамҷон Абдуллоев ба тӯб нарасид ва нахост ки инҷо рафти ҳуҷумро қатъ намояд ё ин ки халалдор намояд. ҳуҷуми навбатии дастаи Барқчӣ ва бозам мебинем ки дар ҳамин вазъият Аҳтамҷон Абдуллоев начандон кӯшиши хуб карда истодааст. партофт аз ҷониби Абдулмумин Забиров буд, вале бенатиҷаи ин ҳолатҳо хотима ёфт. қоидаи бозӣ вайрон нашуда дар маркази майдон. Далер Ёдгоров метавонад ки ҳуҷуми навбатии дастаи Барқчиро оғоз намояд. на зеро ки Аҳтам Холбоев капитани дастаи Кӯктош низ яке аз фолтарин футболбозони ин даста аст ва бубинед ки чӣ гуна нагузошт ки дар ҳамин ҳолат бозингарони дастаи Барқчӣ ба ҳамла бигзаранд. Аҳтам партофти ӯ ба ақиб. Одил Бобоназаров буд ки талош кард ва инҷо акнун Баҳовиддин Холиқов бидуни ягон вазъияти мушкил тӯбро дошта мегирад.
рақобат дар маркази майдон. Аҳтам тавонист ки дар рақобати 1-1 бо Далер Ёдгоров пирӯз гардад ва тӯбро аз ӯ равояд. Аммо Ваҳдат Анонов он нафаре аст ки воқеан ҳам суръати баланд дорад ва бозии ҷолиб. Инҷо ӯ тавонист ки ду нафарро сарсону саргардон намояд аз ҳайати дастаи Кӯктош дар канори майдон. Ва бубинед ки чӣ гуна аз Аҳтам Холбоев гузашт, вале футболбози дигар дар ин ҳолат Одил Бобоназаров қоидаи бозиро бар муқобилаш вайрон кард ва вазъияти стандартӣ барои футболбозони Барқчии шаҳри Ҳисор акнун ба миён меояд. Далер Ёдгоров бо Шервонӣ Мабадҷоев дар назди тӯб ҳастанд дӯстони азиз ва 5 нафари дигар дар дохили ҷаримагоҳ. Шервонӣ партофти ӯ ба ҷаримагоҳ, зарба ва дарвозабон. дар ин навбат талоши Аҳтамҷон Абдуллоев ба назар расид, аммо зарбаи задаи Аҳтамҷон Абдуллоев ки бо сар анҷом дода шуда буд қавӣ набуд ва хавфнок низ. дарвозабони дастаи Кӯктош ба осонӣ тавонист ки ин зарбаро дошта бигирад. қоидаи бозӣ аз ҷониби футболбози Барқчӣ аз ҷониби Саид Мухтор Азимов вайрон шуд ва ин чизро мо дар ҳолаи такрор бори дигар хубтар мушоҳида кардем. талошои навбати футболбозони мизбон бозам бенатиҷа. Ваҳдат Анонов дар ин ҳолат партофт кард ба Шервонӣ Мабадҷоев, аммо боз ҳам дар рафти ҳуҷуми навбатии футболбозони Барқчӣ начандон муваффақ буданд. партофт ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Барқчӣ, имконияти голи аввалин зарба ва гол. ҳисоби 0-1 дӯстони азиз, вале легионери дастаи Кӯктош тавонист ки ҳисоби бозиро кушояд. Нодирбек Иброҳимов он нафаре ки ӯро дар дақиқаҳои нахуст зада ҳатто маҷрӯҳ низ карда буданд футболбозони Барқчӣ. бубинед ки чӣ гуна ӯ ба пеш баромад ва дар ин вазъият дар рафти ҳуҷум Гулмуроди Ҳувайдо натавонист ки тӯбро боз дорад ва тӯб то ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Барқчӣ рафта расид. мутаваҷҷеҳ мешавем Гулмуроди Ҳувайдо иштибоҳ кард. агар ӯ андаки дигар танҳо 4 қадами дигар ҳаракаташро идома медод, пас тӯбро дар замин дар меёфт. аммо бубинед ки ӯ якҷаҳиш кард ва аз по афтид иштибоҳи бузург низ кард дар ин ҳолат ва Нодирбек Иброҳимов бидуни иштибоҳ истифода бурд ҳамин ҳолате ки ба миён омада буд ва тавонист ки голро ба ҳадаф расонад. акнун дар ин миён дӯстони азиз чунин ба назар мерасад ки Гулмуроди Саъдулло довари марказ танаффус эълон мекунад бо сабаби оне ки ҳаво гарм аст ва футболбозон пас аз шояд 1 дақиқаи танаффус ё ин ки истироҳат дигар бора ба бозӣ хоҳанд пардохт. Мубин Эргашев дар миёни дастпарварони худ аст ва ӯро зарур аст дар ин лаҳза тавзияҳоро боз ҳам ҷонноктар намояд, то ин ки дар идомаи сабқат аз ин нокомӣ раҳо шаванд футболбозони дастаи Барқчӣ. гуфтем ки дастаи Барқчӣ танҳо 1 имтиёз дорад дар 5 бозӣ ва ин ҳам бошад бояд гуфт ки 4 бозиро бо мағлубият паси сар карда Барқчӣ ва 2 мағлубияти пайи ҳамин дастаро мо дар давраҳои қаблӣ гуфтем ки бар муқобили клуби марказии варзиши Артиш Помир ва ҳамчунин бошгӯҳи Хатлон буд ки маҳз дар давраҳои 5 ва 6 барои ин даста иттифоқ афтода буданд. акнун ҳисоб 0-1 дақиқаи 27 дидор дӯстони азиз сипари гашта истодааст. бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор идома хоҳад кард пас аз 1 дақиқаи вақти ба танаффус ҷудо шуда.
بازیگزاری فوتبال بازونی برقچی توپ رو خیلی خوب در اداره خش میگیرند در نیمه میدانی خود و همزمان در مرکز میدان. اما ما پس از یک گلی به ثمر رسانیده فوتبال بازونی کوکتوش نمیتوانیم هجومی دسته برقچی رو ببینیم. اکنون تلاشی اولین پس از باز شدن حساب در اداره امروزه از جانب فوتبال بازونی برقچی به نتیجه به انجام میرسد. سیروجیدین گلمرادوف توپ رو در اختیاری دسته خش نگاه داشته توانست، اما اکنون اشتباهی خطی دفاعی دسته کوکتوش به نظر رسید و اوت به نفع فوتبال بازونی برقچی است. گلمرادی هوایدو، منوچهر سفاروف، شوروخ قرغزبویف، سلطانشو میرزویف بود و اکنون تلاشی نوبتی ارسال به جریمه‌گوهی کوکتوش که باز هم دروازه‌بان این دسته بهاءالدین خلیقов توپ رو داشته گرفت بدون یگان مشکلی. بازم در مرکزی میدان توپ در اختیار فوتبال بازونی برقچی و متوجه به وقت میشویم که علاقه نیم ساعت از دیداری امروزه از بازی دسته‌های برقچی شهریسور و کوکتوش نویه رودکی پسی سر گشته و حساب 0-1 مؤلف گل در دیداری امروزه نودیربک ابراهیموف از هیئت دسته کوکتوش می باشد. ارسال به داخل جریمه‌گاه از جانب منوچهر سفاروف بود، اما برطرف کرده شد این حالت و پس اون قاعده بازی نیز ویران کرده می شود. بازم بر مقابل مؤلف گل بر مقابل نودیربک ابراهیموف. ببینید دوستان عزیز در حالت تکرار باری دیگر که چگونه قاعده بازی ویران کرده شد از جانب منوچهر سفاروف که چند قبل از این قاعده ویران کنیش او توپ رو بعد داخل جریمه‌گاه دسته کوکتوش هوا دادن میخواست. مخلصانی دسته برقچی اکنون اینجا دسته دوست داشته خش رو دستگیری میکنن تو اینکه بر مقابل کوکتوش در خانه خش بازی زیبا نشان میدهد، ولی متاسفانه برای دسته برقچی و مخلصان این دسته گفتیم که دسته برقچی موسم امسال را نچندان خوب تا حال پسی سر کرده ایستاده است. از آغاز که علاقه 6 دور پشتی سر گردید برای دسته هایی که در لیگ عالی مملکت شرکت می‌ورزند. یادآور میشویم که استقلال، خوجند، کلوب مرکزی ورزش ارتش پامیر، رگارتاداز، کوکتوش، خطلون، پنچر جلالالدین بلخی و برقچی شهریسور این اشتراکچی‌های مسابقات لیگ عالی هستند. و صدرنشینی جدول رو گفتیم، زینه دوم رو گفتیم، موقع دسته‌های کوکتوش و برقچی رو نیز برای شما من در آغاز این دیدار گفتم، خاطر رسان کردم که کوکتوش در زینه پنجم است و برقچی در زینه هشتم. برقچی که موسم گذشته خیلی هم بازی زیبا نشان میداد و دسته بود که واقعا هم میتوانست که برای دلخواه حریف یک مونیه باشد در میدان. اما اکنون در موسم امسال باید رهبریت دسته کوکتوش، سرمربی این دسته و فوتبال بازونی این دسته
чунин бозиро ки нишон дода истоданд то ҳол идома диҳанд ва ҳатто беҳтар аз инро, то ин ки бозам аз мавқеи дастаҳои регартада аз клуби марказии варзиши артиш, хуҷанд ва истиқлол ҳатто беҳтару хубтар мавқеҳоро касб намоянд ва дастаи барқчӣ бошад. роҳбарияти ин дастаро зарур аст, ҳамчунин сармураббии ин дастаро ки бояд тамринҳоро дар сурати зарур омадан ба тарзи дигар гузаронад, бозам машғулиятҳои футболбозонашро бештар кунад, то ин ки тавонанд натиҷаҳои хубтарро дар мавсими имсола нишон диҳанд. Мубин Эргашев дар экранои мо шумо сармураббии бошгоҳи барқчии шаҳри Ҳисор буд ва албатта суханҳое ки ман қаблан гуфтам дар мавриди ҳамин шахс буд ки бояд ӯ рафти тамринҳои шогирдонашро хубтару беҳтар кунад ва таваҷҷӯҳи ҳар як футболбози дастаи барқчиро бояд ба он равона намояд ки мақсад дар мавсими имсола барои ин даста чӣ аст. дастаи барқчӣ аз ҷиҳати ҳайат ҷавонтар аст нисбат ба дигар иштирокчиёни лигаи олии мамлакат ва яке аз сабабҳои дигаре ки ин даста дар айни ҳол начандон комёб аст ҳамин аст ки ҳайати ин даста ҷавонтар ҳастанд, вале ба ҳар сурат дар мавсими гузашта мо рақобатпазирии футболбозони дастаи барқчиро мутаваҷҷеҳ мешудем. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад наздик ба хати ҷаримагоҳи дастаи куктош аз ҷониби Шервони Мабадчоев, мазарат бар муқобили Шервони Мабадчоев ва акнун сардовари дидори имрӯзани зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад. аз вазъияти стандартӣ имконият ба миён меояд барои бозингарони дастаи барқчии шаҳри Ҳисор ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки аз ин ҳолат ки истифода хоҳад бурд Далер Ёдгоров дар ин ҷо бештар фикр мекунам ки таҷриба дорад барои анҷом додани зарбаи ҷаримавӣ ва Ваҳдат Ҳанонов низ яке аз иштирок кунандаҳо ё ин ки яке аз он нафароне аст ки ба иҷро мерасонад зарбаҳои ҷаримавии дастаи барқчиро. Аммо дар ин лаҳза ӯ нест дар назди туп ва мебинем ки Далер Ёдгоров, Саид Мухтор Азимов, Атамҷон Абдуллоев ва ҳамчунин футболбози дигар Зайниддин Фузайлов қарор доранд. Зарба на бозигузорӣ анҷом дода мешавад, аммо ин ҷо Ваҳдат Ҳанонов ҳам дасташро дуруст дарк накард. Туп бозам ба дасти футболбози Куктош бармехӯрад. охирин нафаре ки тупро ба бозӣ даровардин Саид Мухтор Азимов буд аз зарбаи ҷаримавӣ ва бозигузории футболбозони барқчӣ ба он хотир буд ки бояд дар ин вазъият Ваҳдат Ҳанонов зарба мезад. бубинед туп аз ҷониби Саид Мухтор Азимов ба бозӣ дароварда шуд ва Шервони Мабадчоев тупро ба Ваҳдат Ҳанонов ҳаво дод, аммо Ваҳдат Ҳанонов ҳам дасташро дуруст дарк накарда буд. аз ҳамин хотир фикр мекунам имконияти анҷом додани зарбаро ӯ пайдо карда натавонист. акнун зарбаи ҷаримавӣ ё ин ки вазъияти стандарти дигар бозам ба нафи шогирдони Мубин Эргашев ва ба ин ҳолат мутаваҷҷеҳ мешавем. Манучер Сафаров зарбаи ӯ ва бархӯрд ба девори сунъӣ, хеле ҳам зарбаи қавӣ. агар дар ин ҳолат зарба ба девори сунъӣ бар намехӯрд фикр мекунам барои Баҳоуддин Холиқов як ҳолати хеле ҳам ногувор ба миён омаданаш аз эҳтимол дур набуд. зарбаи кунҷӣ барои шогирдони Мубин Эргашев дар дақиқаи 37 дидор ва ин ҳам метавонад як имконият бошад барои шогирдони Мубин Эргашев. бозигузорӣ карда мешавад аз кунҷи майдон аз ҷониби футболбозони дастаи барқчӣ ва ирсол ба дохил. боз ҳам зарбаи кунҷӣ аст ин ҷо. боз ҳам футболбозони барқчӣ имконият доранд ки аз кунҷи майдон тӯбро ба бозӣ дароварда имкониятҳои навбатиро ба миён оранд барои якдигар. Далер Ёдгоров ирсоли ба дохили ҷарима, гол, зарба ва гол!
ببینید چگونه گلی زیبا به ثمر رسانیده می شود در این لحظه از جانب سعید مختار عظیموف. حساب 1-1. قسمت اول باز هم جالبتر پس سر خواهد شد دقیقه باقی مونده و اکنون رفتی بازی به کلی تغییر خواهد یافت دوستان عزیز، زیرا که برقچی نیز اکنون برابر میگردد با کوکتوش در دیداری امروزه در میدان خویش در ورزشگاه مرکزی شهری سور. از کنج میدان دلیر یادگاروف چگونه توپ رو به بازی در آورد و پس آن امکانیت برای سعید مختار عظیموف پیدا شد تا اینکه او ضربه انجام دهد به داخلی دروازه بهاءالدین خالقوف. ببینید دو فوتبال بازی دسته برقچی امکان داشتند که توپ رو در اختیار خویش بگیرند، اما اونها امکانیت رو برای سعید مختار عظیموف به میان آوردن خواستند و موفق نیز گردیدند. در این حالت حتی عبدالمومن زبیروف نیز میتوانست که خود ضربه انجام دهد جانبی دروازه کوکتوش، اما او باز هم توپ رو با سعید مختار عظیموف گذاشت و سعید مختار عظیموف با یک ضربه نشان رسی خویش به کنج پایانی توری دروازه برقچی معذرت کوکتوش توپ رو روان کرد که گل اولین دسته برقچی در دیدار امروزه به قید گرفته شد. و دوستان عزیز از همه مهمترین چیز در همین حالت که پسی سر شد میتواند همین باشد که گلی سعید مختار عظیموف اولین گلی دسته برقچی در موسم امساله مسابقات لیگ اولی است از جانب این دسته به دروازه رقیبان. تا حال دسته برقچی در 5 دیدار قبلی 5 گل به طور دروازه خویش سر داده بود، اما تا حال به دروازه رقیبان یگان گل وارد نکرده بود و سعید مختار عظیموف در موسم 2018 اولین نفر گردید و اولین فوتبال باز شد که گل یکمی دسته خود رو به دروازه رقیبان وارد نمود و این چیز فکر میکنم در تاریخ دسته برقچی ثبت خواهد گردید و سالیانی در روز از خاطریان نفرانی که توجه به دسته برقچی دارند نخواهد رفت. قاعده بازی ویران شده در مرکزی میدان باز هم بر مقابل نادیربک ابراهیموف. خیلی هم بازیگزاری دغل از جانب گلمرادی هویدو. پرتوفت جانبی جریمه گوی دسته برقچی و اینجا فوتبال بازی دیگری دسته کوکتوش از پا میافتد، اما داور به این حالت هیچ توجه نکرده ایستاده از دوستان عزیز. این شماره 10 شونظر نظرف از دوستان عزیز که در این وضعیت پس از برخورد با محافظتگری دسته برقچی از پا افتید، پس از برخورد با ضیاءالدین فضیلوف و هم از همین باعث گردید که او اندکی یک جراحتی نچندان بزرگ نیز برداشت. اکنون هجوم نوبتی دسته برقچی دلیر یادگاروف ارسال به کنار مقابل جریمه گل با وعده در نون و وعده در این حالت به کجا توجه داشت که هر چیز زودتر موقع درست رو اشغال نکرد تا اینکه از پرتوفتی هم دستش استفاده برد و ببینید که وعده چگونه فارغ بال است در این حالت او توپ را از دست نیز داد. هجوم نوبتی دسته برقچی ارسال خیلی هم خوب بود این پرتوفتی شیروانی مبادشویف، اما شیروانی هم دستش رو درست که فکر میکنم نظر نکرد که در کدام موقع قرار دارد. قاعده بازی ویران می شود از جانب محافظتگری دسته کوکتوش و اینجا اکنون ببینید که تحت رقم 10 احتم جان عبدالله از پا افتیده امکانیتی نوبتی از وضعیت استانداردی برای شاگردان مبین ارگشف بازم در نیمه میدانی کوکتوش به میان می آید. پرتوفت از طرف دلیر یادگاروف بود که اولا دلیر یادگاروف از پا افتانیده شده بود و بعدا احتم جان عبدالله رو نیز زده از پا افتانیدن فوتبال بازی دسته کوکتوش.
Абдуллоев дар экранҳои мо шумо буд ва Далери Ёдгоров инҷо бозам омодааст ки тӯбро ба бози зарорат партофтиё ба дохили ҷаримагоҳ бартараф шуд. Ин вазъият аз по меафтад Саид Мухтор, вале бозӣ ҷараён дорад ва идам Окран тавонист ки ҳуҷуми навбатии дастаи Куктошро оғоз намояд. зарба ва гол. дӯстони азиз, ман ҳеҷ мунтазир набудам ки ин гуна як ҳуҷум ба гол табдил меёбад ва бубинед ки хатти дифои дастаи Барқчӣ ба чӣ корҳое машғул буданд дар ҳамин ҳолате ки ба миён омад. мухлисони дастаи Куктошро мебинем ки чӣ гуна шодию нишод доранд дар ин вазъият ва бубинед ки кӣ гол мезанад. Абдурасул Раҳмонов, дӯстони азиз, собиқ футболбози дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор. ҳисоб 2-1 дар дақиқаҳои охири қисмати аввали дидори имрӯза ва бубинед ки ирсол аз куҷо ба дохили ҷаримагоҳ буд ва бозам иштибоҳи Гулмуроди Ҳувайдо аст ки ӯ бо сар дар ин вазъият тӯбро ба Абдурасул Раҳмонов партофт кард. дар гӯли қаблии дастаи Куктош ёдовар мешавем ки маҳз бо иштибоҳи Гулмуроди Ҳувайдо футболбози дастаи Куктош ин Нодирбек Иброҳимов гол ба самар расонида буд ва ҳуҷуми навбатӣ бозам бо суръати баланд, аммо ин ҳолатро Саид Мухтор Азимов тавонист ки бартараф намояд. Манучер Сафаров партофт ба маркази майдон. Ваҳдат Анонов инҷо иштибоҳ мекунад ва тӯбро аз даст медиҳад. бозам аз пӯ афтонида мешавад Нодирбек ва шояд ки акнун ба Ваҳдат Анонов корти зард довар нишон диҳад. На довар инҷо танҳо таваҷҷӯҳ ба бозингари дастаи Куктош мекунад, ба Нодирбек. охирин дақиқаи вақти асосии қисмати аввал паси сар гашта истодааст, вале бо сабаби оне ки довари марказ 1 дақиқаи танаффус эълон карда буд, фикр мекунам 2 дақиқа шояд вақти иловагӣ аз ҷониби довари марказ Гулмурод Саъдуллоев таъин карда шавад ба рафти қисмати аввали дидори дастаҳои Барқчии Шаҳрисор ва Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ. дар назди тӯб Одил Бобоназаров қарор мегирад ва аллакай якчанд футболбози дастаи Куктош ба ҷаримагоҳи Барқчӣ низ рафта мерасанд. Нодирбек омодааст ки дар инҷо кӯмак намояд ба Одил, аммо тӯб инҷо ба дохили ҷаримагоҳ партофт мешавад ва бозам иштибоҳро мебинем аз ҷониби муҳофизатгарони дастаи Барқчӣ. 2 дақиқа вақти иловагӣ таъин карда шуд аз ҷониби довари марказ. бозгашти тӯб ба дарвозаи Куктош, аммо на аз ҷониби ҳамлагарони дастаи Барқчӣ, балки аз ҷониби капитани дастаи Куктош Аҳтам Холбоев. қоидабайронкунӣ ба назар мерасад дар ин вазъият аз ҷониби Аҳтам Холбоев ва довари марказ Гулмуроди Саъдулло ин ҳолатро хеле хуб мушоҳида кард ва тавонист ки ба қарори дуруст низ биёяд. мутаваҷҷеҳ мешавем ки Далер Ёдгоров инҷо бозӣ дошт бо тӯб ва Аҳтам Холбоев қоидаи бозиро вайрон кард. вазъияти стандартӣ дар дақиқаи охири вақти иловагӣ барои футболбозони Барқчӣ. садои уштаки довар, партофти Шервонӣ ба Далер Ёдгоров, аммо Далер Ёдгоров ин чизро мунтазир набуд, фикр мекунам. кӯшишҳои навбатии футболбозони Барқчӣ бозам бенатиҷа ва аллакай 20 сония дигар боқӣ монда дар ин вазъият. фикр мекунам дар қисмати дуюм Мубин Эргашев бояд ки футболбозони дигарро дар хати ҳамла ба майдон орад, ҳамчунин таваҷҷӯҳ кунад ба хати дифоъ ва шояд ки акнун Ваҳдат Анонове ки айни ҳол дар маркази майдон бозӣ карда истодааст, ӯро ба хати муҳофиза равон намояд.
зеро ки мо медонем ки Ваҳдат Амнунов чӣ гуна муҳофизатгар аст. Қисмати аввал ба анҷом мерасад бо ҳисоби 1-2 ба нафъи футболбозони Куктош. ва ёдовар мешавем ки дар қисмати аввал аз ҳайати дастаи Куктош Нодирбек Иброҳимов ва ҳамчунин Абдурасул Раҳимов муаллифони голҳо ҳастанд ва аз ҳайати дастаи Барқчӣ бошад Саид Мухтор Азимов тавонисте ки голи ягонаи дастаашро ба самар расонад. инҷо акнун дӯстони азиз барои мо шумо ҳолатҳои такрори голҳо нишон дода мешавад. бубинед ки чӣ гуна иштибоҳ буд аз ҷониби Гулмуроди Ҳувайдо ва ёдовар мешавем ки дар ҳар ду голи дастаи Куктош маҳз Гулмуроди Ҳувайдо гунаҳкори асосӣ ба ҳисоб меравад аз ҳайати дастаи Барқчии Шаҳрисор ки ӯ иштибоҳ кард ва боис гардид ки иштибоҳҳои ӯ боис гардид ки футболбозони Куктош ба задани гол даст ёбанд ду маротиба дар қисмати аввали дидори дастаҳо. мухлисонро мебинем ки чӣ гуна дар замони голи футболбози дастаи Куктош хурсандӣ мекарданд ва зарбаи хеле ҳам нишонрас аз масофаи дур аз ҷониби Саид Мухтор Азимов дар ҳолати такрор ба мо шумо нишон дода мешавад ки ин зарба боис гардида буд ки ҳисоб 1-1 гардад. аммо ин муҳимият аз он хотир дошт гуфтем ки аввалин голи дастаи Барқчӣ дар мавсими имсолаи футболи мамлакат буд аз ҷониби дастаи Барқчӣ ва муҳимияти дигар дар дидори имрӯза ин аст ки дастаи Куктош бо сабаби ба самар расондани ана ҳамин гол аз ҷониби Абдурасул Раҳмонов бо бартарияти 2-1 ба танаффус баромаданд. дӯстони азиз аз назди экранҳои хеш дур наравед. пас аз чанд лаҳза ба қисмати дуюми дидори дастаҳои Барқчӣ ва Куктош бармегардем. бозӣ воқеан ҳам ҷолиб хоҳад шуд дар қисмати дуюми дидор.